салом алейкум, духтарони азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. духтаро, имрӯз эфир дар бораи розыгриш мешавад. ба наздикӣ мо тасмим гирифтем ки ҳамроҳи спонсори ман Фариза розыгриш мегузаронем барои духтаро. яъне 10 намуд тӯҳфа мемонем барои розыгриш. тӯҳфаҳои аз 1000 рубл зиёд, 350 рубли билет харидорӣ мекунанд духтарои командамон, тӯҳфа бурд мекунанд ва балҳое ки аз рӯи ҳамин бурдкардагӣ балҳо мешавад ку балҳое ки масалан 10 намуд тӯҳфа ҳаст, аз ҳамон як миқдор бал мешавад. духтарое ки шароити масалан бал кардан надоранд, барои онҳо кӯмак мекунем, балҳоя ба кабинети ҳамон духтар мегузаронем. анами хел духтаро, ҳар ҳафта дар як ҳафта як маротиба анами хел розыгриш ронда мешавад ба онҳое ки ба канали мо нав пайваст шуданд ё ки ба эфири мо нав пайваст шуданд ва дар ширкати атоми номнависшудагӣ нестанд. марҳамат духтарони азиз, ба командаи ман якҷоя ҳамкорӣ мекунем ва акнун ҳозир ман шуморо шиносоӣ мекунам ки чӣ хел розыгриш гузаронда мешавад. ана ҳозир так ана духтарои азиз, дар розыгриши мо 10 тӯҳфа гузошта мешавад. 10 тӯҳфа: кушон, тонер центелла, биби крем, патчи, крем фейм ва круглас. 10 дона духтаро тӯҳфа мешавад ва онҳое ки дар розыгриш иштирок мекунанд, инҳо так 35 нафар ҳастанд. 35 нафар ҳастанд. духтарои азиз, ҳозир ман генератор случайных чисел кати розыгриша мегузаронам, чтобы ягон кас ба обидна нашавад, ягон каса мисол пропускат накунем. мо пештар ин розыгриша ҳамин хел худамо мегузарондем, ё ки Фариза мегузаронданд спонсори ман, ва имрӯз тасмим гирифтем ки дар эфир гузаронем духтаро. ҳозир дар бораи ҳамин маҳсулотҳо ман шуморо камтар кӯтоҳ маълумот медиҳам. кушон духтаро, кушоне ки дар ширкати атоми ҳаст, ҳозир менависам ва баъдан барои шумо маълумот медиҳам. кушон духтаро, кушоне ки барои рӯй беҳад фоидаовар аст. мисол баъзе кушонҳо ҳаст, баъзе пудраҳо ҳаст ки баъди амин истифода бурданаш рӯй пури ожанг мешавад. ин кушонҳо ин хел нестанд духтарони азиз. баъди ин кушон рӯйатон наоборот ожангҳо нест мешавад. ҳозир дар бораи кушон ман шуморо маълумот медиҳам. кушон солнцезащитный абсолют ном дорад, 1200 рубл. як бори дигар хотиррасон мекунам ки тӯҳфаҳое ки мо дар розыгриш гузоштем духтаро зиёда аз 1000 рубл мешавад, яъне 1000 рубл аз 1000 рубл кам нест. ин кушон беҳад барои рӯй фоидаовар аст. SPF 45 дорад духтаро. SPF 45 ин ҳимоя аз нури офтоб. так дар бораи акнун ҳозир биби крем маълумот медиҳам духтарои азиз. биби крем абсолют, защита от ультрафиолетового излучения, сияние, борьба с морщинами. ин биби крем бошад. худи биби крем чист духтаро? биби крем ин лёгкий тональный крем. Тональный креми сабук аст духтаро. мисол баъзе тональный кремо бисёр амихел слои ғафс кати мемоланд маълум мешавад, как будто ощущение маски дар рӯй.
ин биби крем бошад лёгкий, сабук ва ҳам аз ҳимоя аз офтоб, аз нури офтоб ҳимоя мекунад. Так, дуюмин бошад ин. Так, крем для кожи вокруг глаз, фем гуфтам ку, инам беҳад фоидаовар аст. Аз маршина ҳимоя мекунад, барои маршина пайдошавӣ ҳимоя мекунад. Баъдан дар таркибаш так анаин бошад патчи барои гирди чашм, барои таги чашм, патчиҳояшам аз гиёҳҳои растанӣ сохта шудагӣ. Инҷава навишта шудагӣ ки дар бораи патчи маълумот морские патчи для глаз, яъне алафҳои ҳамин морской, аз алафҳои морской ва аз морской водорослӣ сохта шудагӣ, яъне аз гиёҳҳои фоидаовар сохта шудагӣ. Так, дальше. Так, Centella тонер. Тонер ин тоник ҳаст ку барои рӯй аз алафҳои азиатскии центелла сохта шудагӣ. Центелла азиатское травянистое цветковое растение, вид рода центелла, семейство анамихел, аз алафҳои анамихел гиёҳҳои азиатскӣ сохта шудагӣ барои рӯй чӣ хел фоида мебиёрад? Ҳозир ман хонда мегузарам. Барои рӯй вақте ки рӯя пилинг мекунед, тоза мекунед, мисол назди косметолог меравед, тоза мекунед, баъди вай рӯйҳотон сурх мешавад духтаро. Ин бошад ҳимоя мекунад аз ҳамин. Ва баъдан креми навбатӣ. Так, дар бораи центелла ҳозир як бори дигар як маълумоти дигара гуфта мегузарам. Дар таркиби ҳамин креме ки барои гирди чашм ва барои рӯй гуфтам, этот крем отлично восстановит кожу после операций и косметических процедур, химических пилингов, чисток, лазерных процедур и инъекций. За счет центеллы, депантенола, малахита и гиалуроновой кислоты в составе он успокаивает, восстанавливает ткани, ускоряет процессы заживления, уменьшает боль и воспаление. Яъне ҳамин алафе ки дар ҳамин таркиби ҳамин кремҳо ҳаст, яъне алафи центелла кожа успокоит мекунад, яъне ором мекунад баъди тоза кардан, баъди косметолог, баъди пилинг, баъди ҳамин хел чизҳо. Баъзеҳо мисол аллергия доранд ё ки ҳамин пилингу ҳамин хел чизҳо сурх мешавад рӯйшон, ин успокоит мекунад кожа. Ана ҳамин буд маълумот дар бораи тӯҳфаҳое ки 10 тӯҳфа мо мондагӣ будем. Акнун ҳозир мекунем розыгрыша духтаро. Як бори дигар хотиррасон мекунам ки онҳое ки дар командаи мо ҳастанд, ҳар ҳафта ҳар шанбе розыгрыш гузаронида мешавад. Имрӯз бошад барвақттар гузарондем. Розыгрыш гузаронида мешавад ва соҳиби як тӯҳфаи нағз мегардед. Акнун сар мекунем духтаро. Дар инҷо 35 рақам ҳаст. ҳозир так ана духтаро 35 рақам, охиронаш 100 барг харидорӣ кардагӣ. Якум Ҷамила. Акнун ҳозир розыгрыша мегузаронем. Ана инҷо ман генератор случайных чисел ман аллакай инҷава тайёр кардам. Так, число 25 бошад. Инҷава ҳозир 35 мекунем. 35 мекунем ва духтаро акнун аз 1 то 35 бисмилло гуфта сар мекунем. Вақте ки омад кунад. Рақами 20 духтаро. Ана навистам. Рақами 20. 23. Так. Дуюм 23. 0. Рақами 0. 9 число. Рақами 3. 4. Касе бошад духтаро, духтарои командаи ман аз списка бинед. Рақами 22. 5. навиштам. Рақами 27. 6. Рақами 31. 7.
так ҳаштум рақами 1 ҷамила ба фикрам. нӯҳум рақами 32 ва даҳум рақами 34. духтаро, акнун ҳозир ман шуморо муаррифӣ мекунам онҳое ки бурд карданд. духтарои азиз, так зери рақами 20, зери рақами 20 Санав Бархон, Санав Бархон. зери рақами 23 бошад Моҳира спонсор, Моҳира спонсори мо. так зери рақами 9 бошад Хосият Ёрова бурд кардан. Хосият. зери рақами 30 бошад, так зери рақами 30 бошад Апаи Анорби бурд кардан. Апаи Анорби. духтаро баъдан саволотона мехонам. зери рақами 22 бошад Сарви Ноз бурд кардан. духтаро ҳаматона табрик мекунам онҳое ки бурд кардан. зери рақами 27 бошад так Малика, Малика бурд кардан. зери рақами 31 Апаи Ҷамила, Апаи Ҷамила. так зери рақами 1 бошад боз як ҷамилаи дигар дар командаи мо ҳастанд. зери рақами 32 бошад Муҳаммад 0304, Муҳаммад 0304 менависам, барои он ки ба фикрам 2 нафар ҳастанд ин номкати. зери рақами 34 бошад Ойшахон бурд кардан. духтарои азиз, онҳое ки бурд кардан ҳаматона табрик мекунам. марҳамат духтаро, ана навиштам, номнавис кардам онҳое ки бурд кардан ва ҳамин тӯҳфаҳоя барои шумо равон мекунем дар рӯзҳои наздик. тариқи курьер доставка мекунем ва онҳое ки номнавис шудагӣ нестанд то ҳол ба командаи Атомӣ, ба ширкати Атомӣ, ба командаи ман марҳамат духтарони азиз, ба ҳамроҳи мо кор ва фаъолият кунед, пешравӣ кунед. ва як чизи дигар духтаро, Дина яке аз духтарони командаи ман, Рухшонаҷон ном доранд, степаро маҳкам кардан. табрик мекунам хоҳари азиз шуморо. барои шумо пешравӣ хоҳонам, муваффақият хоҳонам. ана михел духтаро дар муддати 14 рӯз Рухшона якум степашона маҳкам кардан. степа духтаро солҳо маҳкам кардан наметавонанд. духтаре ки командаи ман, ано гуфта намонад ки Рухшона низ аз дигар ширкат дилмонда шуда ба ширкати Атомӣ таваҷҷӯҳ кардааст ва дар ҳамин ҷо муваффақ шудааст. барои ҳамин марҳамат духтарони азиз, ба ширкати Атомӣ, ба ширкати бонуфус ки балҳои шахсиятон намесӯзад ва дар муддати кӯтоҳ соҳиби маоши баланд мешавед, марҳамат ба командаи мо. акнун духтаро саволотона якта мехонам, саволотон ба ҷавоб медиҳам. так Атомӣ, табрик гулдухтарони зебои ман, табрик ҳаматона духтаро, онҳое ки бурд карданд, онҳое ки бурд накарданд, дилмонда нашавед. метавонед шумо дар дигар розыгришҳо иштирок кунед. так муборак шавад ба ҳамаатон. Гули Раҳимова: ассалому алайкум хоҳари азиз, ман мехоҳам бо шумо кор кунам ва оиди кор аз шумо маълумот гирам. рақами телефонатонро нависед. хоҳари азиз, рақами телефони ман дар якум комментария закреплено шудагӣ. марҳамат нависед, дар бораи кор маълумоти пурра медиҳам. Фарзона Холиқзода: салом апаҷон, шумо беҳтаринед. Ва алайкум салом хоҳари азиз, раҳмат. Хосият Ёрова: табрик. Хосият: бале, хосиятам бурд кардан. так дальше 111 нафар духтаро дар эфири ҳозира айни ҳол. ҳаматон лайка пахш кунед духтарони азиз. так Муҳаммад Али: апаҷон, шумо беҳтаринед, раҳмат.
Так, хосият ёрови холаи манижа бошад. Бале, холаи манижа хосият. Спонсори болои боло ва мо ва спонсори калонӣ. Так, духтарои азиз, ана ҳамин буд эфири имрӯза. Якбори дигар такрор мекунам, онҳое ки номнавис шудагӣ нестанд, марҳамат номнавис шавед. Ҳар ҳафта, ҳар рӯзи якшанбе мо розыгриш мегузаронем ва шумо ҳам метавонед соҳиби анами хел тӯҳфаҳои хуб гардед. Косметикаи босифат, косметикае ки дар тамоми ҷаҳон эътироф гардидааст, бадҳои беҳтарин дорад ширкати Атоми, бадҳое ки дар фурӯш бестселлер шудагӣ, ҳамин вайба хемохем бестселлери фурӯшҳо шудагӣ. Ҳаматон медонед, ин даже маълумот додан дар кор не. Уже халқи Тоҷикистон, дар Россия, ҳамаи ҷо уже медонанд, ки яке аз бадҳои беҳтарин номери аддини ширкати Атоми ин хемохем аст. духтарон, витаминҳои беҳтарин дорад, железа барои аз хункамӣ, барои дардҳои пой, хандроитин дорад. Хандроитин ин хиряшҳое ки буғумҳои пой пайваст мекунад. Вақте ки хиряшҳо хӯрда мешавад, дарди пой сар мешавад, масалан дарди даст, аз ҳаминҳо ҳимоя мекунад, пешгирӣ аз пирии шумо духтарон. Баъдан калсий дорад, ки беҳад сифаташ дар дараҷаи аъло аст. Косметикаҳояш дар ҷаҳон дар ҷои аввал меистад. Анами хел духтарон, вақте ки дар командаи мо номнавис мешавед, соҳиби тӯҳфаҳои анами хел хуб мегардед, соҳиби косметикаи босифат мегардед духтарон. Так, шумо опаҷон, очень приятно шуморо гӯш кардан, Зебу Нисо навиштаанд. Раҳмат духтаро, барои манам беҳад приятно аз шумо анами хел комплимент қабул кардан. Салом апаҷон, идото муборак. Ва алайкум салом, ҳаматона бо омади ид табрик мекунам як бори дигар духтарои азиз, ҳамватанони гиромӣ. Ба ҳаматон тансиҳатӣ хоҳонам, хонаободӣ дар рӯи замин тинҷӣ бошад доимо. Дар хонадонатон хандаи кӯдак дур нагардад. Ҳама вақт онҳое ки фарзанд надоранд соҳиби фарзанд гарданд. Так, мунаввар муборак шавад, идо муборак. ҳамин хел духтарои азиз, дар ҳамин ҷо эфири имрӯзаи мо ба охир мерасад. То эфирҳои оянда, ба фикрам пагоҳи дигар ман влог мекунам духтаро. Ва ба ҳамаатон рӯзҳои нағз, рӯзҳои хушро таманно дорам. худо нигаҳбонатон бод. То эфирҳои оянда, то видеоҳои оянда, дар амони худо бошед.